салом. Чухел медонед асри 21-ро асри илму технология номидаанд. ҳар як техникаву технологияе ки ҳаррӯза мебинем таърихи худро дорад. ҳатто ашёҳои чойник, картинка ва кетӣ низ таърихи худро дорад. оё медонед аввалин реклама дар телевизион кадом буд, ё кино, ё компютерный вирус, ё аввалин видео дар ютуб? агар надонед биёед якҷоя мефаҳмем. аввалин алоқаи мобилӣ. оё медонед телефонро ки ихтироъ кард? агар шунидагӣ бошед Александр Белл? На, Антони Миучи 5 сол пеш, соли 1871 аз Александр Белл аризаи худро дар бораи ихтироъаш дода буд. балки Александр Белл ширкатеро сохт ки аз рӯи ихтирои Миучи телефонро сохта аввалин суҳбат бо телефонро таҷриба кард, ки ҳамагӣ аз ду калима иборат буд. аввалин мобили дастӣ. аввалин ақидаи телефони дастиро гурӯҳи тадқиқотии Белл лабораторияи компанияи AT&T соли 1947 ба роҳ монда нияташон телефоне созанд ки дар мошин истифода бурда шавад. аввалин сохти телефони дастиашон 30-40 кило буд, ки танҳо дар мошин истифода бурда мешуд. баъди гузашти 20 сол компания тавонист ки вазни телефонашро то 12-14 кило кам кунад. маълум набуд ки одамизод то кай ин хел мобили 14 килоаро мегардонд агар Мартин Купер намебуд. Купер дар компанияи Моторол кор мекард. боварӣ дошт ки вазну ҳаҷми мобилиро кам карда мешавад. охира 3 апрели соли 1973 ба телефони компанияи Bell Laboratories занг меояд. роҳбари шуъбаи тадқиқотӣ Ҷоэл Энгли бардошта овози Мартинро мешунавад. ман аз телефони дастии ҳақиқӣ ба ту занг зада истодаам, мегӯяд Мартин. он якумин телефони 1,5 килои дастӣ буд ки Тайнатек ном дошт. аввалин видео дар ютуб. вақте ки ҳамкорҳо Чад Херли, Стив Чен ва Ҷавед Карим моҳи феврали соли 2005 шабакаи иҷтимоии ютубро ташкил карданд, интернет ранги дигар гирифт. он вақтҳо ягон шабакаҳои иҷтимоӣ ё Инстаграм набуд. ҳатто Фейсбук сентябри соли 2006 дастраси омма шудааст. аз хотире ки аз интернет видео тамошо кардан мушкил буд, ташкилкунандаҳои ютуб ба хулосае омаданд ки шабакае ташкил кунанд ки партофта ва тамошо кардани видео осон бошад. аввалин видеои 18-сонияи «Ман дар боғи ҳайвонотам» 23 апрели соли 2005 дар он Ҷавид Карим дар назди филҳо истода мегӯяд «Ман ҳоло дар назди филҳо ҳастам», ки он видеоро то ҳол 62 миллион нафар тамошо кардааст. агар ҳамин ролики ма ба шумо писанд омада бошад, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед.